ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо тут ва хосиятҳои шифобахшии он мебошад. ба канал обуна шавед, ба видео лайк монед. тут дарахти бисёрсола буда дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон хеле паҳн шудааст. дар китобҳо нишон дода шудааст, ки қариб 50 намуди тут мавҷуд аст. ҳар кадомаш таъм ва ҳаловати худашро дорад. беҳтарини он бузург, ширин, болида ва шодоб мебошад. табиати он гарм ва тар аст. дар организми инсон хуни солеҳ пайдо мекунад. фасоди сипурзро тоза менамояд. барои ҷигар ва суда муфид аст. миҷози сарду хушкро ниҳоят фоида дорад. бодонро фарбеҳи тоза қувваи ҷисмониро зиёд мекунад. чун бихӯранд зуд ба меъда бигузарад, аммо дер аз рӯда берун меравад. қабл аз таом хӯрдани он беҳтар аст. дар баъзе китобҳо мегӯянд, ки барои муолиҷаи 17 намуди беморӣ меваҳои рангоранги тудро, яъне ки туди сафед ва шаҳтудро истифода мебаранд ва тавсия медиҳанд. меваи дарахти тут гиреҳҳои узвҳои баданро мекушояд. ҳоли бади ҷигарро ислоҳ мекунад. баданро фарбеҳ мегардонад. қувваи шаҳвониро меафзояд. чарбии гурдаро қувват медиҳад. пешобро меронад. дарунро мулоим менамояд. барои обила, нағзак ва сурхча сурхакон дору мешавад. баргашро бо пӯчак ва монанди ин решҳо гузошта банданд, зуд онҳоро пазонида мекафонад. ба обе ки дар он решаи тут ҷӯшонида шуда бошад, ғарғара кунанд, дарди гулӯи хафакунандаро шифо мебахшад. решаи онро куфта банданд ҳам ҳамин гуна асар дорад. баргу пӯсти дарахти онро дар об ҷӯшонида, он обро дар даҳон гардонанд. дарди дандонро таскин медиҳад. инчунин шилми тутро низ бихоянд, ҳамин асарро дорад. баргашро куфта бо равғани зайтун омехта карда ба захмҳо ва сӯхтагии оташ бимоланд фоида дорад. ва агар инро ба танҳоӣ куфта гузошта банданд, обила ва решаҳои аксари аъзои бадан ва инчунин қутури тару хушкро нест мекунад. тути хомро куфта ба сирко ҳамроҳ карда гузошта банданд, кафидагӣ ва решаи узвҳо, инчунин агар танҳо худашро куфта банданд, кафидагии миёни ангуштон ва пойро шифо мебахшад. 35 грамм оби барги тари тутро биёшоманд, заҳри ҷонварони заҳрнок аз ҷумла ғундаро аз бадан рафъ мекунад. меваи тут барои муолиҷаи тарбот, яъне ки ревматизм ё заъфи қалб ва рок сердса истифода бурда мешавад. аз ширинии меваи он касалиҳои зиққи нафас, яъне ки астма, бронхит, захми меъдаи рӯда табобат карда мешавад. афсус ки давраи пухтани меваи тут на он қадар дуру дароз мебошад, лекин меваи онро хушк карда мураббо ва ё ширинӣ тайёр намуда дар давоми сол истифода бурдан мумкин аст. тут умри инсонро дароз мекунад ва то метавонем бояд дарахти тутро зиёд карда ба нест шудани он роҳ надиҳем. ин буд каме маълумот дар мавзӯи тут ва хосиятҳои шифобахшии он. ба канал обуна шавед, ба видео лайк монед ва дигар хосиятҳои шифобахшии тутро агар донед, ба комментария нависед. ҳамеша саломату бардавом бошед. худованд дар паноҳаш нигаҳбон бошад.